ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам бо шумо Рамазон аз ҳамин канал. Боди хатар видеонаворро то охир тамошо мекунем, бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз вазн 2106 саршудагӣ то Kia Rio ки мошинҳои шумоам дар комментария нависондагӣ биден дар ҳамин ҷамъ ҳузур дорад. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 147 сомонӣ. касоне ки дар канали мо то ҳозира обуна шудагӣ нестай, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. Мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. якум мошини фурӯшии мо мебошад и Daewoo Tico ки соли бароишаш 1996 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Турсунзода. сӯзишвори бензини холия, объём мотораш 1.3, коробка передач механика. нархи мошин 17000 сомонӣ. ба рубл бигардонед 101000 рубл мешавад. мошина состоянияша 100% гуфтесай, ягон камбудӣ надорад, срочна фурӯхта мешавад. сабаби фурӯхтанаш сум дар кора барои ҳамин қадар мефурӯшанша. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дуюм ваз 2101, соли бароишаш 1979 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар 8. сӯзишвори бензини холия, объём мотораш 1.2 литр, коробка передач механика. нархи мошин 15000 сомонӣ. ба рубл бигардонем 101000 рубл мешавад. ранги мошин сабз аст, кузаш сидан мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозира обуна шудагӣ нестай, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. сеюм Toyota Corolla, соли бароишаш 2008 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия, объём мотораш 1.8, коробка передач автоматика. нархи мошин 57000 сомонӣ. ба рубл бигардонед 386000 рубл мешавад ки ранги мошин сафед аст, кузаш сидан мебошад. мошина гуфтагие ки бо савдо карда мешавад агар харидори аниқ бошад. марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. чорум Nexi Daewoo, соли бароишаш 1994 сола дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Бобоҷон Ғафуров. сӯзишвори бензин газа, объём мотораш 1.5, коробка передач механика. нархи мошин 9200 сомонӣ. ба рубл бигардонед 62000 рубл мешавад. ранги мошин серебристия, кузаш сидан мебошад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса, пеши қафош задагӣ пусидагӣ надорад. 4 электропакет дорад, аккумулятораш нав мебошад, срочна фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшии мо мебошад и Tangena, соли бароишаш 2007 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 17000 сомонӣ. ба рубл бигардонед 115000 рубл мешавад. мошин срочна фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед.
و ما میگذاریم بعد دیگر ماشینی فروشی که شما بسیار انتظارشان هستید. ششم، ماشینی فروشی ما میباشد اینکسی دایوای سالی برای 6995 در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در شهر دوشنبه. سوزشواری بنزین گاز ابیا موتورش 1.6 коробка передач механика. нархи мошин 14500 сомон ба рубл бигардонед 98000 рубл мешавад. ранги мошин сирх аст, кузаш седан. мошина гуфтагие ки ҳамаи ҷош 100% ягон камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ нест, танҳо растамошка кардагӣ нест. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳафтум, ваз 21099 соли барои 10000 сол мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар бохтар, қурғонтепа. сӯзишвори бензини холия, авион моторш 08 коробка передач механика. нархи мошин 6000 сомон ба рубл бигардонед 40000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳаштум, опел сидан соли барои 6993 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. сӯзишвори бензин газ авион моторш 1.6 коробка передач механика. нархи мошин 21000 сомон ба рубл бигардонед 142000 рубл мешавад ки ранги мошин кабут аст. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. нӯҳум, ваз 2106 соли барои 6994 сол мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар хуҷанд. сӯзишвори бензин газ авион моторш 06 коробка передач механика. нархи мошин 15000 сомон ба рубл бигардонед 101000 рубл мешавад ки ранги мошин кабут аст, кузаш седан мебошад. мошина гуфтагие ки ҳамаи ҷош 100% да балони нав дорад, аккумуляторашам навай. алишиам аст ба матиз и тико. агар харидори аниқ бошад, бия ай пеш бина, бо гап мезанем. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. даҳум, опел астраҷи соли барои 6998 сол дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар кони бодом. сӯзишвори бензин газ авион моторш 1.6 коробка передач механика. нархи мошин 35000 сомон ранги мошин серебристия, кузаш хачибег мебошад. ба рубл бигардонем 237000 рубл мешавад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. кондисионер, центр замок 1.6 моторш мебошад. простой. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 11, киа рио соли барои 2019 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. сӯзишвори бензини холия, авион моторш 1.4 коробка передач автоматика. нархи мошин 117000 сомон ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. мошина ҳамаи ҷоша нав гуфтеса ягон камбудӣ надорад. срочно фурӯхта мешавад.
агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. 12. мошини фурӯшии мо мебошад и Hyundai Accord ки соли бароишаш 2008 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газ объём мотораш 4 литр коробка передачи механикай. нархи мошин 50 000 сомонӣ ба рубл бигардонед 338 000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш седан мебошад. мошина гуфтагие ки срочна фурӯхта мешавад, боз арзон ҳам мешавад. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 13. мошини фурӯшии мо мебошад и Opel Dutya ки соли бароишаш 1997 сол дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри дар ваҳдат. сӯзишвори бензин газ объём мотораш 1.6 коробка передачи механика. нархи мошин 28 000 сомонӣ ба рубл бигардонед 189 000 рубл мешавад ки ранги мошин сафед аст. мошина ҳамаҷӯша 100% гуфтеса як даст гаштагӣ. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр, то видеои дигар сарбаланду хонобод бошед.